ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. расман Анис Ёқубов зидди Муҳаммад Мокаев рӯзи 9 август дар Доғистон дар шаҳри Каспийск қуввоозмоӣ бо қоидаҳои гӯштини озод. Ин қуввоозмоӣ дар вазни 65 килограмм дар ташкилоти кач мегузарад. Баъд дӯстон чӣ гуна ки медонед, Муҳаммад Мокаев ҷангвари пешинаи UFC аст ки рекорди ӯ дар ММА 15-0 аст. ҳозир бошад ӯ агенти озод аст ба монанди Анис Ёқубов. Анис ҷангвари пешинаи ACA буд, айни замон бошад агенти озод аст ва рекорди Анис дар ММА 9 ғалаба ва танҳо як аст. Акнун иду варзигари ҷавон ва дурахшон рӯзи 9 август дар майдони гӯштин вохӯрда бо қоидаҳои гӯштини озод беҳтарини худро муайян мекунанд ва мо ин қуввоозмоии онҳоро бесаброна интизор хоҳем шуд. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. шаби гузашта турнири UFC 317 баргузор гардид ва имрӯз пулҳои коркардаи онҳо муайян шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. дар муҳорибаи асосии турнир Илия Топурия Чарлз Оливейраро ба нокаут равон карда чемпиони нави вазни сабуки UFC шуд ва дар ин муҳориба ӯ $3 миллион 540 ҳазор доллар кор кард. рақиби ӯ Чарлз Оливейра бошад $1 миллион 320 ҳазор доллар. чемпиони вазни 57 кг UFC Александре Пантожа рақиби худ Кай Кара Франсро дар сеюм раунд бо тариқи усул шикаст дода камарбанди худро бори дигар ҳимоя кард ва ҳамин тариқ $1 миллион 740 ҳазор доллар кор кард. ана рақиби ӯ Кай Кара Франс бошад $932 ҳазор доллар. ветерани вазни сабуки UFC Бенил Дариуш дар муҳориба зидди дигар ветеран Ренато Майкано бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда $296 ҳазор доллар кор кард. рақиби ӯ Майкано бошад $271 ҳазор доллар. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ин маълумоти 100% нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷангварони худро намегӯянд. ин маълумотро дигар сомонаҳои хориҷӣ тақрибан ҳисоб карда нашр мекунанд. роҳбари UFC Дана Вайт оиди таҳдиди Ҷастин Гейҷе ки гуфт агар ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надиҳанд, карьераи худро ба анҷом мерасонад, фикрҳои худро баён кард. ҳар як шахс фикру ақидаҳои худро дорад, лекин вақте ки ҷангвар оиди анҷом додани карьераи худ фикр мекунад, пас шумо фикрҳои маро дар ин бора медонед. агар ки ту ин чизро фикр кунӣ, пас хубтараш ин корро анҷом деҳ. мо Ҷастин Гейҷеро дӯст медорем. ӯ чанд маротиба худро нишон додааст ва ӯ ҳамавақт ҷангвари шавқовар ва дурахшон дар UFC буд. лекин таҳдид кардан ки ман аз UFC мерам агар ки ба ман муҳорибаи унвонӣ надиҳед, ин кори аҷиб аст, гуфтааст Вайт. дӯстон, Гейҷи дар ҳақиқат ҷангвари сахт ва дурахшон аст. ӯ легендаи ин варзиш аст, лекин бинед ки ӯро Холлоуэй, Чарлз, Порье ба нокдаун ва нокаут равон кардаанд. тасаввур кунед ки Топурия бо ӯ чӣ кор карда метавонад. шахсан ман фикр мекунам ки Гейҷе набояд ки худи ҳозир бо Илия Топурия ҷангад. худи ҳозир рақиби сахт барои Илия танҳо Арман шуда метавонад. ӯ ҷангвари ҷавон бо манаҳи сахт ва гӯштини сахт аст ки бо Илия беис гӯштин гирифта метавонад. ҳамчунин чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормие боварӣ дорад ки Топурия дар вазни сабук муддати дароз чемпион мемонад ва ягона касе ки барои Илия санҷиши вазнин шуда метавонад ин Ислам Махачев аст, чунки ҳар дуи онҳо ҳам Ислам ва ҳам Илия дар сатҳи тамоман дигаранд. лекин худи ҳозир дар вазни сабук Илия Топурия аз дигар ҷангварони ин вазн дида хеле болотар аст. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? Ки барои Топурия аз ҳама рақиби вазнин дар вазни сабук шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.